таҳдири рақобати марҳилаи ниҳоии вазни 78 килоро дар чемпионати соли пор дар гӯштингирӣ муҳаммадшариф наҷмиддинов ҳангоми муқовимат бо қоим шукронов ҳаллу фасл кард, ки қоим ҷои дуюмро гирифт ва муҳаммадшариф ба зинаи аввали ифтихорӣ баромад. онҷо ҳам саидраҳмон қодиров бо боқиев тавонистанд ки ба гардан медали биринҷӣ овезон кунанд. имсол ҳам аз он теъдоди зиёди дастаҳои якачине ки муваззаф шуданд бармеояд, ки беш аз 65 нафар муддаӣ баъди хатми марҳилаи аввалу дуввуми интихобӣ ба шаҳри Душанбе меоянд. ин рақобатҳо ҳассосияти зиёд доранд. ҳам оилаи боқиевҳо ҳисору файзободу турсунзодаю бохтару кӯлоб инҷо ҳам намояндагони худро ба шаҳри Душанбе меоранд. марҳабо ба иди ҳақиқии гӯштингирӣ.